بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. آمد السلام علیکم و رحمت الله و برکات. بینندگان گرامی قدر، میخوایم درسی داشته باشیم در نسبت کلمه توحید. کلمه است که کلید اسلام است، کلید ایمان است، کلید جنت است و کلمه است که باید هر یک فرد مسلمان این کلمه را تلفظ کنه و معناش بدونه و عمل کنه با او چیزی که این کلمه تقاضا میکنه. انسان نمیتونه مسلمان باشه بدون این کلمه. هر کسی که دعوای اسلام میکنه باید این کلمه را بدونه و تنها گفتن این کلمه فایده نمیکنه، بلکه لازم است یکی ما این کلمه را بگیم و معنای کلمه را بدونیم و آنچه که کلمه تقاضا میکنه او را رعایت کنیم. برای این کلمه فضایل زیاد است، از جمله فضیلتاش است که کسی که این کلمه را میگه، تلفظ میکنه و تصدیق میکنه با قلبش و عمل میکنه با او چیزی که این کلمه تقاضا میکنه، داخل جنت میشود. و این کلمه همون کلمه است که اگر در ترازو مانده شود و دنیا را در دیگر طرف ترازو مانده شود، این کلمه وزنبینی میکنه. و همچنین اگر در وجود یک شخصیت تنها همین کلمه باشه، همین کلمه گوینده خودش از آتش جهنم بیرون میکنه، با شرطی که در کفر و شرک دچار نشده باشه. ایده از اشخاص هست که کلمه را میگن، باز با قطارش کفر و شرک میکنن و با همه کفر و شرکشون از بین میره. در او حالت این کلمه برای تو فایده نمیده. وقتی که از دنیا رفتی پر از معصیت باشی و بعدا این کلمه تر چیکار میکنه؟ تر نجات میده، با شرطی که کفر و شرک نداشته باشی. از جمله دیگر فضایل این کلمه است که این کلمه کلید جنت است. و همچنین این کلمه همون کلمه است که تمام انبیا با خاطر این کلمه پایان شدگی هستند، از نوح علیه السلام سرکردگی تا آخرین نبی محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم. اونها آمدن تا اینکه این کلمه را برای مردم برسونن و این کلمه چی تقاضا میکنه برای مردم بگن و بفهمونن. تمام انبیاها آمدن و محنت کردن و اذیت و آزار شدن به خاطر این کلمه. نبی صلی الله علیه و سلم 13 سال دعوت کرد، مردم را دعوت کرد به طرف این کلمه، یعنی کلمه توحید، و 10 سال دیگه جهاد کرد به خاطر اعلای همین کلمه. و اولا لازم است که ما تلفظ کلمه را بدانیم. تلفظی است که لا اله الا الله، لا اله الا الله. وقتی که ما تلفظ میکنیم در اینجا میگیم لفظ اله. اله چی معنی داره؟ میگردیم به طرف علمای لغت که اله چی معنی داره. اولا اله یا اله مثل است به مانند مثلا عبد یا معبود، عبد و معبود. اله عبد را میگن، اله معبود را میگن. عبد کسی که عبادت میکنه، معبود کسی که عبادت میشود. مثلا ما عبد هستیم، عبد الله هستیم، ما را عبدالله میگن و الله معبود است. چرا؟ به خاطر که ما او را عبادت میکنیم، او عبادت میشود. و دوما باید ما بدونیم که این کلمه چی معنی داره. لا اله الا الله یعنی لا معبود بحق الا الله. معنا و ترجمه کلمه توحید است که نیست معبودی بر حق مگر الله، نیست معبودی بر حق مگر الله. وقتی که ما اله میگیم یا معبود میگیم، در اینجا معبودهای باطله و معبودهای حق هر دوش داخل میشه. اما کلمه الا که هست تمام معبودهای باطله را پشت سر میگذاره و ثابت میکنه معبود حق را برای الله. یعنی معبود حق کی هست؟ الله هست. و برای این کلمه رکن ها است، دو رکن داره. رکن اول نفی و رکن دوم اثبات. رکن با چی گفته میشود؟ رکن با اون چیزی گفته میشود که چیز دیگه با سبب ای استاد شدگی است. وقتی که میگیریش ای چیزی که استادگی است میغلطه. مثل که انسان رکن اساسیش چی است؟ ای پاهاش است و بدنش است، که اگر انسان پا نداشته باشه میغلطه. یعنی پا رکنی از ارکان وجود انسان است. همین که این کلمه با خودش رکن داره. کسی لا اله الا الله میگه اما ارکان رکنهای کلمه توحید در وجود او پیدا نمیشود، ин шахсият ба гуфтани ла илаҳа иллаллоҳ дохили ҷаннат намешавад. Чаро? Зеро ки ин рукнҳо дар ӯ пайдо нашид. Хоб, гуфтем ду рукн дорад. Рукни аввал нафи ва рукни дуввум исбот. Ла илаҳа ия нафи меган ва иллаллоҳ ира чӣ меган? Исбат. Нафи яъне чӣ? Ла илаҳа нафи яъне тамоми он чизҳо ва он касое ки ибодат мешаванд ғайр аз Аллоҳ ҳамаш ботил ҳастанд. Касе санга ибодат мекунад, касе қабра ибодат мекунад, касе кадом шайха ибодат мекунад, ино ҳамаш чи илоҳҳои ботила ҳастанд, ино ҳамаш маъбудҳои ботила ҳастанд. Ибодат мешаванд, аммо ҳақшон несте ки ибодат шаванд. Ва иллаллоҳ исбот. Исбот яъне чӣ? Яъне тамоми ибодатҳо барои ки аст? Барои Аллоҳ аст. Ба хотири ки аст? Ба хотири Аллоҳ. Рӯза, намоз, ҳаҷ, закот, ҳиҷрат, ҷиҳод, зикр, тиловат, ибодат, дуо, забҳ, қурбонӣ, ҳама чӣ ба хотири ки кардан накунад? Ба хотири Аллоҳ. Ҳар вақте ки инсон фаҳмид ки маънои калимаи тавҳид ин аст ки нест маъбуди барҳақ магар Аллоҳ, ва дар фаҳмид ки ин ду рукн дорад. Рукни аввалаш ки ла илаҳа нафи аст, яъне тамоми он чизҳое ки ибодат мешавад ғайр аз Аллоҳ ботил аст, ва рукни дуюмаш иллаллоҳ яъне исбат, ба ин маъно ки тамоми ибодатҳо барои Аллоҳ аст. Вақте ки мо фаҳмидем ки тамоми он чизҳое ки ибодат мешаванд ғайр аз Аллоҳ ботил аст, пас дидем касеро ки қабра ибодат мекунад, дидем касеро ки шайхра ибодат мекунад, дидем касе ки қонунҳои куфриро ибодат мекунад, мо бояд бидонем ки ин ботилро ибодат кардааст ва ин шахсият муртад аст, аз дин хориҷ аст. Ва вақте ки мо дидем ки мардум тамоми ибодатҳошонро барои Аллоҳ мекунанд, пас яъне дар вуҷуди онҳо исбот шуд. Дар вуҷуди як аз чӣ нафи исбот меояд? Ин хе нафи исбот меояд ки агар як шахсият бигӯяд ки тамоми он чизҳое ки ибодат мешавад ғайр аз Аллоҳ ботил аст ва ботил бидонад, ва касе ки ибодат мекунад ғайр аз Аллоҳро онҳоро муртад бидонад ва тамоми ибодатҳоро ба хотири Аллоҳ бидонад, дар вуҷуди ин шахсият нафи исбот пайдо шудагӣ аст. Дар вуҷуди ин шахсият ҳам нафи ҳам исбот, ду рукни аз калимаи тавҳид пайдо шудагӣ аст. Пас ин шахсият мусалмон мешавад баъд аз риоя кардани шурути калима ки ин калима тақозо мекунад. Фабиизниллоҳ дар дарси оянда иншоаллоҳ таоло шурути калимаро барои шумо якта якта мефаҳмонем иншоаллоҳ таоло. Ва вақте ки мо мегӯем ки рукнҳо ҳардуш дар вуҷуди инсон боша, ҳар ду рукн дар вуҷуди инсон боша, вақте ки мегӯй ла илаҳа иллаллоҳ ва тарҷумааш ҳам ия медонӣ ки нест маъбуди барҳақ магар Аллоҳ, пас тамоми он чизҳое ки ибодат мешаванд ғайр аз Аллоҳ онҳоро ботил медонӣ ва тамоми ибодатҳоро ба хотири Аллоҳ медонӣ. Яъне дар вуҷуди ту нафи ва исбот пайдо шуд. Агар дар вуҷуди гӯяндаи калимаи тавҳид нафи боша, исбот набоша, пас ин мусалмон намебоша. Яъне бигӯяд ки тамоми он чизҳое ки ибодат мешаванд ғайр аз Аллоҳ ботил аст, аммо ибодатро барои Аллоҳ накунад, ин хел шахсият мусалмон намебошад. Ё ки исбот дар вуҷудаш пайдо шавад, нафи пайдо нашавад, балки ибодатҳо ҳама ба хотири Аллоҳ мекунем, лекин куфр ба тоғут надошта бошад, ибодат накуна, ибодатра бигем ки ботил надонад, чизое ки ибодат ғайр аз Аллоҳ ботил надонад, ботил надонад, пас ин шахсият мусалмон намешавад. Лозим аст ки ҳам нафи боша, ҳам исбот дар вуҷудаш боша. Тамоми он чизое ки ибодат мешаванд ғайр аз Аллоҳ онҳоро ботил бидонад ва тамоми ибодатҳоро барои Аллоҳ бидонад. Имрӯз ида аз шахсиятҳо дар Тоҷикистон ё ғайри Тоҷикистон мебинед ки дар вуҷудшон исбот пайдо мешавад, яъне ибодатҳоро барои Аллоҳ медонанд, намозро барои Аллоҳ, рӯзаи барои Аллоҳ, аммо куфр ба тоғут надоранд, аммо қабрҳое ки ибодат мешавад онҳоро ботил намедонанд. Наъузу биллаҳ мин золик, мераванд дар онҷо дуо мекунанд, забҳ ё қурбонӣ мекунанд. Иддаи аз онҳо аст ки на нафи дар вуҷудшон аст, на исбот дар вуҷудшон. Тамоми он чизҳое ки ибодат мешаванд ғайр аз Аллоҳ онҳоро ботил намедонанд ва илова бар ин ибодатҳоро барои тоғут анҷом медиҳанд. Масалан ҳукм ба ғайри мо анзаллоҳ мекунанд, дар пеши қабрҳо забҳ қурбонӣ мекунанд. Ва ин хуб бидонед ки мушрикини Макка қоил буданд ки холиқ, розиқ, молиқ, мудаббир, мутасарриф Аллоҳ аст, аммо ибодатҳоро барои ғайр аз Аллоҳ анҷом медоданд. Аз ин лиҳоз наби саллаллоҳу алайҳи васаллам онҳоро мушрик гуфт ва дар муқобилшон ҷанг кард ва молҳошонро ғанимат гирифт, худшон накушт ва занҳошонро каниз қарор дод. Барои ҳамин лозим аст, ки тамоми он чизое ки калима тақозо мекунад, мо ӯро риоя кунем ва хусусан нафи исботро мо бидонем. Дута арконе ки аз калимаи тавҳид аст, ӯро мо бидонем, ки нафи ва исбот чӣ маъне дорад, ва ин нафи исботро дар вуҷуд мо биёрем, то ки ин калима дар рӯзи қиёмат мо шуморо аз сахтиҳои қиёмат наҷот бития ва аз оташи ҷаҳаннам. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.